дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар интернет як наворе аз Узбекистон нашр шудааст, ки дар он дида мешавад чӣ тавр як маъмури милиса бо зане бадрафторӣ мекунад ва аз мӯи сари ӯ мекашад. Онҳое ки ин наворро нашр карданд мегӯянд, ҳодиса субҳи 15 август дар маркази шаҳри Ҷизах рух додааст. Дар ин навор мебинем, ки миёни як зан ва се корманди пулис кашмакаш сурат мегирад ва яке аз милисаҳо бо ду даст аз мӯи сари зан медорад ва ба сӯи худ мекашад. Дар бораи ин қазияи ҷанҷолӣ суҳбате дорем бо Сироҷдини Ислом, ҳамкорам аз бахши узбекии радиои озодӣ. Хуш омадед ба барномаи мо. ва мегуфтед ки аслан ин видео чӣ гуна ба дасти шумо расид ва аслан маълум аст ки моҷарои ин зан ва кормандони полис бар сари чӣ аст? ин видеоро мо дирӯз пас аз зуҳр аз яке аз муқимои шаҳри Ҷизах гирифтем. он кас бо мо ҳамкорӣ дорад. дар он видео чуноне ки мебинед, яке аз се мард ки либоси полисро дорад бо ду дасташ аз мӯйҳои як зани ношиноси миёнасалро мекашад. вале мо намедонем ки ин ҳодиса барои чӣ шудааст, дақиқан сабаби ин ҷанҷол чӣ аст. аммо имрӯз мо субҳ аз прокуратураи шаҳри Ҷизах муваффақ шудем як иттилои камтар бигирем. ба гуфтаи онҳо тафтишот оғоз шудааст ва шоядам ин тафтишот баъдан ба як парванда табдил ёбад. хуб, дар саҳифаи шумо ҳам ин видео нашр шуд ва хонандагони шумо чӣ гуна вокуниш нишон доданд? умуман корбарон дар ин бора чӣ мегӯянд? хеле нороҳат шуданд хонандаҳо ва хеле муттаҳам карданд ки полис, рафтори полис хеле зишт буда ва гуфтанд ки бояд ба маҳкама кашида шавад, бояд парванда боз шавад ва ин полис бояд ба ҷазо кашида шавад. оё дар гузашта низ мавридҳои бадрафтории полис бо сокинони Узбекистон сабт шудааст ё не? албатта хеле зиёд сабт шудааст, вале дар замони ҳукмронии Ислом Каримов ин гуна ҳодисаҳо албатта паси дарҳои баста мемонд ва ошкоро намегуфтанд ки масалан нағзи қонун аз тарафи полис шикаста мешавад. вале имрӯзҳо пас аз интиқоди Шавкат Мирзиёев аз полис, мардум ошкоро аз бадахлоқӣ, рафтори зидди қонунии полис интиқод мекунанд ва ба мо ва прокуратура, ҳукумат зиёд арз мекунанд. ба назари ман пас аз пахши ин навор низ ин сару садаҳо бештар мешавад. агар ба мавзӯи эътимод таваҷҷӯҳ кунем, оё то куҷо мардум дар Узбекистон ба полис эътимод дорад? онро ҳомии худ медонанд ё ки баръакс аз он метарсанд? қаблан албатта хеле метарсиданд, чунки дар Узбекистон полис яке аз нерӯмандтарин органҳои давлатӣ буд. шумори онҳоро мо ҳанӯз намедонем, вале пас аз сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев қонун бояд болотар аз ҳама чиз бошад гуфт ва имрӯз мебинем ки эътирози мардум нисбат ба полис зиёд шуда истодааст ва онҳо ошкоро дар ин бора гап мезананд ва полис ҳам ҳамзамон кӯшиш мекунад ки ҳамон обрӯи коҳишёфтаи худро дубора масалан ба ҷо биёраду байни мардум обрӯи худро пайдо кунад ва нағзи қонун камтар бошад. ташаккури зиёд барои изҳори назар. дар суҳбат бо мо қарор доштанд Сироҷдини Ислом, ҳамкори мо аз бахши узбекии радиои озодӣ. рӯзи шумо бахайр бошад.